ба ҳама салом дӯстон. Аллакай пас аз як моҳ беҳтарин ҷоизаи инфидории сол супорида мешавад туби тиллоӣ ва албатта ки мисли солҳои гузашта Лео Месси ва Роналдо довталабони асосӣ барои ба даст овардани он ба ҳисоб мераванд. Ҳамвақт муқоисакунии ин ду футболбоз буд, ҳаст ва дар оянда низ мемонад. Ба бо ҳамин сабаб имрӯз ман фикри беҳтарин ҳимоятгарони ҷаҳонро оиди Месси ва Роналдо ҷамъ овардам. Зидди кадоме аз онҳо бозӣ кардан душвортар аст? Зидди Месси ё ин ки Роналдо? пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии AdinXBet сохта шудааст. дӯстони мо аз AdinXBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дарров регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. даромади гап бонусҳо бо промокоди TouchFoot AdinXBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. Роналдо аз Месси беҳтар аст. Ин аз сабаби оне ки Роналдо бо сараш хуб бозӣ мекунад. Ӯ бо ҳарду пояш хуб зарба мезанад. Ҳамчунин зарбаҳои ҷаримавиро хуб иҷро мекунад. ба ғайр аз ин Роналдо дар майдон метавонад корҳои боварнокарданиро анҷом диҳад ва шоҳӣ зебо кунад. ва боз ӯ хоҳиши зиёди ғолиб шуданро дорад. ва ӯ дар майдон барои дастааш сахт меҳнат мекунад. ҳимоятгар танҳо нисбати Месси зидди Роналдо бозӣ карданаш душвор аст, зеро ӯ аз Месси дида беҳтар ҳимоятгаронро мегузорад ва инчунин бо сараш хуб бозӣ мекунад. Месси ё ин ки Роналдо? Саволе ки ҳамеша ба ман медиҳанд. Шумо аллакай ҷавобашро медонед. Бо Месси бозӣ кардани тӯҳфаи худо аст. Зидди Месси бозӣ кардан бошад, ин имтиҳони сахт аст. назар ба Месси зидди Роналдо бозӣ кардан осонтар аст. Ту ҳеҷ вақт намедонӣ ки Лео ҳозир чӣ кор мекунад ва агар донӣ ҳам барои зидди ӯ кори кардан фурсат намеёбӣ. Бозам мегӯям ки зидди Месси бозӣ кардан дар ҳимоя ин имтиҳони сахт аст. ҳама медонад ки Месси хело дриблинги хуб дорад ва ҳамдастагонашро низ хуб эҳсос мекунад ва бо боварӣ гуфта метавонам ки зидди ӯ бозӣ кардан нисбати Роналдо мушкилтар аст. онҳо ҳарду футболбозони нотакроранд ки таърихи футболро аз сар навиштанд ва ҳамчунин ба таърихи Барса ва Реал таъсири калон гузоштаанд. Роналдо хело пурқувват ва тезҳаракат аст ва ӯ аз Месси албатта бо бозии хубаш дар ошиёнаи дуюм беҳтар аст ва на ҳама ҳимоятгар зидди ӯ кореро анҷом дода метавонад. аз ин чиз миқдори голҳои Роналдо ки бо сараш задааст шаҳодат медиҳад. дар замин бошад зидди дриблинги Месси бозӣ кардан хело душвор аст, дар ҳаво бошад бо Криштиано. агар Месси ва Роналдо ва Фалкаоро муқоиса кунем, пас бозии Роналдоро тахмин кардан хело осон аст. ӯ асосан аз ҳисоби қуввааш хуб бозӣ мекунад. ӯ зарбаи хуб дорад ва бо сараш хуб бозӣ мекунад. аммо ман чунин мешуморам ки Месси ва Фалкао аз ӯ як зина боло ҳастанд. агар оиди беҳтарин футболбоз дар таърих гӯем, пас ин Роналдиньо буд. ман ошиқи бозиҳои ӯ будам. ӯ нотакрор буд. ман то ҳол мисли ӯро надидаам. албатта Месси ва Роналдо бозингарони беҳтаринанд ва айни ҳол дар ҷаҳон аз ҳама хубанд. аммо барои ман Роналдиньо дар ҷои якум буд ва мемонад. агар оиди бозӣ зидди Месси ва Роналдо ҳарф занем, пас мушкил аст гуфтан ки якеашон аз дигарашон хубтаранд. ҳардуи онҳо сифати хуби бомбардирӣ доранд ва дар ин баробар онҳо тамоман гуногун ҳастанд. чунин мегӯям, агар ту донӣ ки зидди Месси ё Роналдо ҳимоя мекунӣ, албатта хурсанд нахоҳӣ шуд. зидди онҳо бозӣ кардан дар маркази майдон ё дар хатти ҳимоя ҳамеша мушкилии зиёд ба миён меорад. дӯстон, ба фикри шумо кадоме аз инҳо хатарноктаранд? Месси ё ин ки Роналдо? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай, то боздид.